вазорати корҳои дохилии Русия шароити хуб ва фароҳама ҳозир намешавад. бародари азиз, салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. вазорати корҳои дохилӣ дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ чӣ гуфт суҳбат мекунем. лайк мондана фаромӯш накунед. ягон нафари шумо хоҳем донистанд ки патентҳои шумо дар база дани Россия ҳаст ё ин ки нест. номери WhatsApp меброя бинависонед, проверкаи патентҳои шуморо мекунад ки оригинала ё ки фалшиви. вазорати корҳои дохилии Русия гуфт беш аз 89% хориҷиён дар Федератсияи Русия худро қонунӣ гардониданд. баъди муҳлате ки ба муҳоҷирон дода шуд, айни ҳол шаҳрвандони хориҷӣ худро ба қонунигардонӣ маҷбур сохтанд ва айни ҳол 89% хориҷиён дар Русия қонунӣ ҳузур доранд, гуфт вазорати корҳои дохилии Русия. дар ин бора муовини аввали вазири корҳои дохилии Русия хабар додааст. яъне ки бештар бигирем ҳамин мумкин 50% будак, камтар будак муҳоҷирое ки ҳамаи документҳошон 100% буд. ва имрӯз информатсия аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ баромад ки ҳамин зиёд шудааст. 11% дигар мондагие дар умум нафарое ки бедокумент ғайриқонунӣ ҳастанд. аз сабабе ки бисёри нафарҳо бедокумент гаштанд, қонуншиканӣ карданд, дар чорни списка дар реестр ворид кардан ному насабора ва муҳлат доданд ки агар исправит накунанд депорт мешаванд. ва инчунин вазорати корҳои дохилии Русия гуфт тақрибан 60% шаҳрвандони хориҷӣ шаҳрвандони Узбекистон, Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қазоқистон мебошанд дар Федератсияи Русия. аз ин 60% ки шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия қарор доранд, мисол аз тоҷико, аз узбеко ва аз қазоқо, ё ҳамаш кору фаъолият намекунанд. дар инҷа ба қайд гирифтагиянд ҳама нафарҳоро, мисол касое ки дар онҷа машғул шудагиянд ба таҳсил кардан, ба хондан ёрам дар умум бигем 60% дар бар мегирад. ва инчунин вазорати корҳои дохилии Русия гуфт ки талош доранд барои шаҳрвандони Тоҷикистон ки барои кор ба Федератсияи Русия сафар карда мераванд шароити хуб ва фароҳама пешниҳод намоянд. ҳар касе ки ба нияти муҳоҷират ба Федератсияи Русия ва шаҳри Москва сафар мекунад. ин буд як информатсия аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо дар кор боша границаи Қазоқистон пересекат кардан, шофёрои бо таҷриба ва нафарое ки аз уҳдаи граница гузарондан меброянд, ин ҳами одамое ки номерошон меброяд. занг заден аз номи Сорбон гуфта гап занед, бо хубтар ба хоси худо мебаранд миёранд. ҳомидҷон нависонда: ассалому алайкум. маро моҳи сентябр аз вунук ва ФСБ гардонд. мега як умра депорт кардаям. ФСБро тафтиш карда мешавад дар душанбе тафтиш кунем. гарантия метиҳанд ё не? илтимос ҷавоб медодем. шумо хубтар медонед. раҳмат барои хубиятон ба муҳоҷирон. зиндаву сарбаланд бошем барои суханҳои хубтон. бародари азиз, дар шаҳри Душанбе касое ки мехоҳем тамоми линияҳои худтона бихоҳем донистанд ки чӣ гап хабар рафтаистай, мерен дар ҷои шиноснома ва раводид муроҷиат мекунем. ҳамҷа ҷавоб яниқша барои шуморо мегам. зиндагӣ нависондай: салом бародар, ман вид на жительство дорам. официально кор мекунам. трудовой договор дорам. хостам регистратсияи 6 моҳа кунам. гуфтан медицина справка дар кора. чӣ дахл дора бародар? барои документ кардан, мисол патент регистратсия, ҳозир справкаи медицина дар кора. барои ягон беморӣ доштан ё ки надоштантон ҳамин чиз талаб карда мешавад. наврӯз нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. чӣ хеле фаҳмам ки запрети ман чандсола дар паспорт печат задагӣ, аннулировад навистагӣ, болои печат. ҳаминро чӣ хеле фаҳмам. пешакӣ раҳмат. ин чиза ҳамон одамое ки шуморо запрет мекунанд печат задагиянд ҳамуно медонанд мақсад. аз инаи сайтҳое ки ҳастай тафтиш мекунанд муҳлат дида намешавад. муродалиев нависонда: ҳама ҳамин гапам медонанд. тихита донои бад мегирӣ. не ки мурдени як хеле одам нашиден, ай ҳамин бахилиётон намонден. мо мардум бояд якдигармона дастгирӣ кунем, на ин ки гапҳои бад нависонем. камтарак ҳисси одамӣ ва виҷдони одамгарӣ дошта бошед. ҳам хеле бадбахтое ки даҳанотон шалақай, ҳам хеле сухан наменависонед. ҳама тарафа худтона ислоҳ кунед. одамое ки ҳам хеле гапҳо менависен, баъд камуди як каси дигара гап занед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум.
ман патент дорум, метавонам як моҳаша спорум бирам 10 рӯз ватанда истам биём, мешавад? Ҳозир намешавад, бародари азиз. Як нафари дигар нависонда: салом, паспорти Русия наметавонанд илтимос маълумот диҳед. Вақте паспорти Россия доред, шумо ба Россия сафар карданӣ мешавед, озодона метавонед ки бигзаред. Дар таможни ҳеҷ ғам наметиҳанд шуморо. Раҳимов Убайдулло нависонда: ассалому алайкум, мара аз аэропорти Шереметова гардонданд 15 феврал. Сабабша метавонӣ барои ҷои шиноснома ва раводид бипурсӣ ва мегӯянд. Нурик нависонда: салом, патентам аннулирова шидаст. Мешавад 1 сол жадно карда патент биспорам? Намешавад. Ба ҳамин хотир ман шуморо доим мегӯям ки патентотонро тафтиш карда бестед. аз сабабе ки аннулирова шавад, шумо дигар 1 сол наметавонед ҳуҷҷат падават кунед барои гирифтани патент. вақте ки ҳуҷҷат пешниҳод мекунед, отказ омадан мегирад, қабул намешавад. зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.